ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикои муҳтарам балечкои канали Саудо ТВ мардими ютуб. Имрӯз 29 марти соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ ҳастен. ба 12 дона хона дар хизмати шумо ҳастем. Хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе. Пага худо хоҳад иди моҳи шарифи Рамазон ҳама каса хонаи мо марамат дӯстон азиз. хуб дӯстон, барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунед. навори байдна дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаи фасон карда дар фурӯш мегзорем. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. ирӯза наворда касоне ки аз дохили Душанбе хонахар ҳастен, ҳамин навор баҳри ҳамун нафаро. мақсад навор пони аз шаҳри Душанбе. то охир тамошо кунен, фикротона дар ҳамо комментария нависонда монен. аз куҷо то чанд сума хона дар корае наворои баъдна аз рӯи комментотон навор мекунем. фақат ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ ҳамин навори мада як дона лайк монен ва дар канали мо подписатсия кунен. навор аз сар мекунем то охир тамошо кунем бача азиз. ва диққат огоҳ бошен. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Торикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Торикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Торикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. хуб дӯстони азиз, якамега ассалому алайкум дӯстон. мада хонаи заминӣ ё квартира дар кӯраи якхонага ё духонага аз шаҳри Душанбе то 300 000 сомонӣ. кадоми дора занг зана мегирем. рақамҳои WhatsApp ахираш 25 29. касоне ки хонаҳои заминӣ, квартираҳои фурӯшӣ аз дохили Душанбе дорен, мақсад ҳамин шахсият маблағаш камтар будааст, то 300 000 мегира. одамое ки ҳамхеле эълонтон дар кора дар WhatsApp нависен, эълон мекунем. инак мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшимон. ҳамин як хонаи Хуросонро реклама мекунем. далши ба қисмати хонаҳои Душанбе мегзарем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Хуросон рӯй кардан. деҳаи меҳнат Расвет. ин хона дорои 4 комната ва масоҳати 8 сотиқ замин. чхеле ки дар видео дидестен. ҳамин хели ҳолат срочная бадай мега. як калиддори хуб 3x3 дора. дар райони Хуросон наздикай. барои мақсад об светшам постоянне ҳастай. ҳамсояҳои беҳтарин дорем. ҳавли стяжка дора. ҳамом, ҳоҷатхона ҳастай. алиш ҳам мешава ба хонаи дар шаҳр буда. вариант ҳам мақсад ҳам хеле вариант дорем. пешниҳод кунем вариантотона. хуб 4 тараф маҳкам кардагӣ документу сатфоизаҳай. хулас шароитҳои хуби замонавӣ кардагӣ. срочна бо нархи 475 000 сомонӣ. дар 475 000 сомонӣ ҳамин хонаро метавонед бихарен. марамат харидорӣ аз шумо эълон реклама кардан аз Саудо ТВ. якта лайк монен, дар канали ма подписатсия кунед. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ яккомната квартира дар якум этаж 38 метри квадратӣ. анаи квартира дар Душанбе ҳай, дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. хуб дӯстон азиз, касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен, ноҳияи Фирдавсӣ, Душанбе, Саршавӣ, роҳи Гулбутта. якхонага, духонага кадагӣ, ремонти нав 38 метри квадратӣ бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. доми 3 этажа дар якум этажа қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 335 000 сомонӣ. дар 335 000 ҳамира мефурӯшанд. касоне ки мехара марамат дар WhatsApp маълумоти пурраша нависонда бигирем бача азиз. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ.
пашти квартираҳо бисёр мондем, чем хонаҳои заминӣ. Хелаки хонаҳои заминӣ ҳам ҳаста, не ки бо квартира талаботаш бисёр бада ва ҳам худи мемонем ҳаҷазид. гуфтаесам ку комментаре нигоҳ мекунем аз рӯи талаботи подписчико, аз рӯи талаботи ҳамо тамошобино, ҳамин нафарое ки моро тамошо карден, мо ҳамо комментҳои шуморо ба назар мегирем. квартираи фурӯшӣ сехонага дорои 52 метри квадратӣ дар сеюм этажа Душанбеда қарор дорад. пушти мағозаи Гулистон, пеши суди шаҳрӣ. Документ дора, ремонт миёна ба $51,300 бо савдо мешавад ба сумми тоҷикӣ 565,000 сомонӣ. Ремонт хушроакай. адресора пафтор монда гӯш кунед. Анами домда қарор дора брадар азиз. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯша ҳастае ки дукомната квартира дар 10 Ошиёна 65 метри квадратӣ дар ҳамин дом қарор дорад. ин дом дар Душанбе дар ноҳияи Рудаки фабрика повороти фабрика Ленинграда қарор дорад. дом уже тайёрай. дом уже тайёрай мега свет обаш постоянный ҳастай. повороти Ленинград сари роҳ. доми замонавӣ, лифт дора. хоб аз мости 46 4 километр роҳ то хонара масофа дора. мактаб, масҷид, хулас ҷой обод. нарх 250,000 сомонӣ. хона коробка. далши кадуми мехара. хоб худошон ба хости дили худаш ремонт мекунад. навор маъқул шид ё ки нашид ҳатман нависен. бари шумо навор мекунем. пага ҳама каса идабия бача азиз. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира дар сеюм этажа дорои 30 метри квадратӣ. квартира ҳамин ҳолат касони мехара даромада зиндагӣ мекунад. хоб ноҳияи Шоҳмансур шаҳри Душанбе, хона дар 7 километр дар сари роҳ қарор дорад. ҳамон нафарое ки аз территория 7 9 Аманал жилмасӣ ва ҳамин территория мақсад хоҳиш мекунем мондемша 345,000 мега. рости гап ҳами бовар мекунен нафароe ки моро гӯш мекунен. ҳаракат мекунам Сауду ТВ ҳаракат мекунам ки хонаҳои арзонтар монам. не ки мисол нест охи ито дар комментария менависанд ки бародар хонаҳот қимат. дӯстон азиз нест ҳамон хонае ки мо навор кунем. ҳама 700-800,000 беҳад қимати бадай бародар азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар шаҳри Душанбе. хоб хона дорои 2 ҳуҷра 3 сотиқ хона аднаскарни бардоштагӣ. хоб фурӯшӣ аз масҷиди Сари Осиёб мега 1 километр боло қарор дорад. аз бозори Меҳргон бошад 3 километр боло ҳай. ҳамин роҳ масофа дорад. харидори аниқ фақат занг зана, беҳуда занг назане илтимос. хоб 2 ҳуҷрагаҳай 3 сотиқ замин дорад. нархи дастрас 470,000 сомон. дар 470,000 мефурӯшаш. кадоме ки мақсад желани харидорӣ дорен, ина марамат дар рақамҳои 4 та 1 ахиршай занг бизанен бирем бихаренаш. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дукомната квартира дар 12 этаж. анахона манахона. нархшам зурай. нархи соз 2 ҳуҷрагаи 45 метри квадрата. хоб дар Душанбе ноҳияи Сино Зарнисор Зарафшон территория. ассалому алайкум мардуми хонахар мега хонамон духонага ноҳияи Сино Душанбе. таъмири хона хеле хуб бо сифат ва замонавӣ хона дар 12 этаж доми 20 этажа дар назди хона мактаб ва дигаро. нарх 289,000 сомон. ин доми Бексабурай. мақсад пешакӣ мегем доми Бексабур 289,000 сомон. хулас кадоми хоҳиши харидорӣ рақамҳои 1000 ахири ватсапи соҳиби мокай. ин ҳами домда квартира қарор дорад бародар азиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯштаи дукомната квартира дар 11 этаж хоби 41 метри квадратӣ. Анаи квартира ҳам дар ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе қарор дорад. Зарнисор Зарафшон, доми Бексабур, Мастерок мега 11 этаж, дуҳуҷрага 41 метри квадратӣ. Ремонт хуб, оби барқи доимӣ дорад. Лифтошам ба наздикӣ мешава. Касе ки мехара 320 000 мегем. Харидорои аниқ фақат занг занен, хона чӣ хел мебинен, барои зиндагӣ тапа тайёрака 11 этаж. Амиқа ки лифташ ба наздикӣ мешава мега. Ҳозӣ хулас надора бача азиз. Лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунен. Чӣ молум маҳсулоти фурӯшӣ боша роӣ кунен. Дар ютуб, тикток, инстаграм ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат. Мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. 3 комната масоҳати 3 сотих замин. Навор чӣ хелш бача азиз? Хонаҳо чӣ хелай арзонай, қиматай? Ягон хона ба хости дил ёфтен, наёфтен? Ҳатман фикротон нависа намонед. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Душанбе Фирдавсӣ ноҳия 3 комната 3 сотиха. Хуб иборат аз 3 сотих 70 метри квадратӣ масоҳат шай. Дар наздикии хона масҷид, мактаб, майдончаи футболбозӣ ва магазино мебошад. Дуто падвали калон дора. Нарх 440 000 сомонай. Касоне ки мехара занг бизана. 440 000 сомонак. маълумоти пирра занг зана. Яъни дарвоза гирди хона маҳкам 3 сотиха 3 ҳуҷрага занг занед. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ як комната квартира дар 2 этаж 30 метри квадратӣ, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. Ҳамин рӯз аз ноҳияи Шоҳмансур ба фикрам як дона мондем. хулас аи территория камтарак мақсад ёфтем. Душанбе Сино, якхонага 2 этаж 30 квадрат, доми 3 этаж, хона дар 2 этаж мега қарор дора. Документҳо 100%, политехникумда наздикай. Нарх 310 000 сомонӣ. Дар ватсапшон 34 ахири номерои ватсапи соҳибмулкай худотон занг бизанед. Вақти хона роӣ мекунем бача азиз, видеонавор карда роӣ кунем, метавонем худмон рафта видео кунем, качествени видео кунем, профессионали мақсад. хулас чем сурат видео хубай, чем роҳе кардаги шумо худмон рафта видео кунем, бо беҳтарин меша бача азиз. мегзарем ба 12-умин мағозаи фурӯшӣ. Магазинам навор кардем, бовар мекунен. мағозаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, лаби роҳи Калон. Обши территорияш мега 6 сотих заминай. 165 000 маълумоти бештар занг занен. $15,000, 165 000. дӯстон навор тамом шид. Чизе буд роӣ кардан, хоҳиш кардан, ҳамаша мондем. Навор тамом шид. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. чизе дорен роӣ кунен, рекламаш бикунем. фақат якта лайк монен. каси тавоқӣ тамошо кард, нависа ки мо тавоқӣ тамошо кардем. зинда бошен. раванд ба ҳаматон. пага ҳама каса идгардаг бин бачаҳо азиз.